Сангали, Алишер, как раз одамои дар Корея. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, ва алайкум ассалом. Акай Алишерҷон, акай Сангалиҷон, акай Наимҷон, акай Хунур, Парвиз Ганҷанов акаҷон. Акаҷон, суби тинҷи хуби. Бахшиш акаҷон, шумо да ака. Ман ки ганда хеле хафаям. Хеле да мадад намести, ту сарпари маро вайрон карди ака. Ягон ҷои ханда нест, хай байни дӯсту душман да. Ман бифаҳмам ки ту чӣ, ту чӣ ба гапа намести ака? Чӣ гап? Чӣ гап? Инҷа ҳама дӯсту душман нест. Дӯсту душман. Ман нагуфтам дӯсту душман ака. Просто да гапа наистоди. Ту гап худа бес. Аввал дӯсту душман гуфти бо. Охи инҷа дӯсту душман нест, медонам ака. Дӯстан. Ман чӣ кор кунам бояд? Охи чӣ да гапа наистоди ака. Ту мара чӣ ваъда кардӣ? Чӣ ваъда кардам? Мардак буру чӣ ваъда кардӣ? Ту донӣ Мирзо чӣ ваъда кардӣ? Ман ҳар рӯз мара ҳар чӣ мегӯм, ман ҷумъа медонам, ту ҳар рӯз як чизе мегӯӣ мара. Ман безор шудам як корро буд кардара. Чӣ кор бояд кунам? Ака ҳамин се рӯз пеш ин давидам, хонатам рафтам, дигар ҷо хона рафтам. Чӣ ба ака мисол мара гуфтӣ ки ин корро ҳал мекунам, накардӣ ина. Чӣ кор? Охи ман да бояд як сухани табрикӣ мегуфтӣ ту. Ин миҷоз ман мегӯм ҳама чӣ мекунанд. Салом алайкум дӯсто, бародаро, мухлисони инами Самарҷон. Инами бародар Самар Қамар ина бояд ага дора ино. Самар Қамар ҳамиё сай доранд. Илтимос ба хотири ма ҳамиё да патиса сакине ки дар қадои раҳ мехоҳам мара безор карда ки сайти ма да патиса сакине, патиса сакине. Ина ҳама каса мекунад патиса. Ҳама ката ма розӣ. Э ма айта розӣ.